ато муҳаммади нур волии қудратманди вилояти балхи афғонистон аз мақомаш истеъфо додааст. Қаблан бархе аз чеҳраҳои наздик ба ато муҳаммади нур гуфта буданд ки фишорҳо ба хотири истеъфои ӯ аз сӯи ҳукумат бештар шудааст. Дар хабарномаи дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурии Афғонистон ки рӯзи 18 декабр дар ихтиёри расонаҳо гузошта шуд, омадааст ки ато муҳаммади нур чанде қабл истеъфояшонро ба президент Ашраф Ғанӣ пешниҳод карда буд ва раиси ҷумҳур низ онро пазируфтааст. Ато муҳаммади нур то ба ҳол дар ин робита изҳори назар накардааст ва маълум нест ки ӯ худ аз мақом канор рафтааст ва ё зери фишори арки раёсати ҷумҳурии Афғонистон ба истеъфо тан додааст. Шоҳ Ҳусейн Муртазавӣ, сарпарасти дафтари сухангӯи раёсати ҷумҳурии Афғонистон, айни замон гуфтааст ки Муҳаммад Довуд ба ҷои ато муҳаммади нур ба унвони волӣ ё раиси вилояти Балх таъин гардидааст. Истеъфои ато муҳаммади нур дар ҳоле эълон шуд ки рӯзи ҷумъа Салоҳиддин Раббонӣ, вазири умури хориҷӣ ва раҳбари ҳизби Ҷамъияти Исломии Афғонистон ва бархе дигар аз сарони ин ҳизб бо волии Балх дар робита ба ин масъала суҳбат карданд. Воқиф Ҳакимӣ, сухангӯи ҳизби Ҷамъияти Исломӣ, рӯзи 16 декабр ба радиозудӣ гуфта буд ки бар асоси тавофуқи ҳукумати ваҳдати миллӣ ҳеҷ фарде наметавонад оқои Нурро аз мақомаш барканор намояд, аммо истеъфо як ҳаққи қонунӣ аст. Равобит миёни ато муҳаммади нур ва раиси ҷумҳур дар ҳукумати ваҳдати миллии Афғонистон Ашраф Ғанӣ ҳанӯз аз замони маъракаи интихоботи президентии соли 2014 тира буд. Дар ин интихобот ато муҳаммади нур аз Абдулло рақиби нерӯманди Ашраф Ғанӣ пуштибонӣ мекард ва пас аз ҷанҷолҳои интихоботе ки ба таъсиси ҳукумати ваҳдати миллӣ мунҷар шуд ва Ашраф Ғаниро дар раъси ҳукумат қарор дод, устод Ато пайваста зери фишор буд то аз мақомаш истеъфо диҳад. Равобит миёни раёсати ҷумҳурии Афғонистон ва ато муҳаммади нур пас аз он тиратар шуд ки соли гузашта музокироти онҳо бенатиҷа поён ёфт. Ато муҳаммади нур ки дар миёни тарафдоронаш бо номи устод Ато маъруф аст, дар замони ҷиҳод алайҳи шӯравӣ таҳти фармондеҳии Аҳмадшоҳи Масъуд яке аз раҳбарони эътилофи шимоли Афғонистон буд хизмат кардааст ва яке аз лидерони тоҷикон дар он кишвар ба шумор меравад. устод Ато айни ҳол яке аз раҳбарони ҳизби Ҷамъияти Исломии Афғонистон мебошад. Ин ҳизб аз сӯи Бурҳониддин Раббонӣ, президенти фақити Афғонистон, аз раҳбарони муҷоҳидин таъсис шудааст. Ато муҳаммади нур соли 1964 дар шаҳри Мазори Шарифи Афғонистон таваллуд шуда мактаби миёнаи 11 соларо дар он ҷо хатм кард. Соли 2008 дипломи бакалаври донишгоҳи Билфорди Амрикоро ба даст овард. ӯ соли 2012 рисолаи номзадиашро дар мавзӯи танзими ҳуқуқи иттилоъоти тиҷорат дар донишгоҳи тиҷоратии Тоҷикистон ҳимоят кард. Ато муҳаммади нур айни замон рисолаи докториашро низ дар Тоҷикистон ҳимоят менамояд. ӯ аз соли 2002 ба инсоф волӣ ё раиси вилояти Балхи Афғонистон буд ва аз афроди соҳибнуфузи ин кишвар ба шумор меояд.